Брат, можно на минутку? Брат, узбек, таҷик? Таҷик. Сӯзи акаҷон, хуби, саломатӣ? Коро чӣ хела нака? Коро чӣ хела нака? Ҳама соз. Киҷода кор кардесен, ака? Маса кор дар кураи раҳ дамондагиам. Як квартира дар зиндагӣ мекардем. Мақсад, ай квартира гуфтан, ки буруе мондагиам неста, ягон ҷой, мақсад, квартира я дурӯзара да. Хати ки? Общага одам намегира, ака. Мақсад, мегӯм, ози бирам завод, ягон сум надорум кисамда. Агар не, намешава, ака. Касе ҳастану кай, мақсад, бирам ҳамҷа купурсам, кор пораста ҳамҷа да, ака. Бо, ака, бе документа, мақсад, вообще ягон выход нестай. Хоб, ака, саломат бошӣ.